Ассалому алайкум бародари азиз. Ин ҳамун додаре ки гуфтам қатъи модараш роӣ мекунем. Ин ҳамун Абдуҷабборе ки ҳаматон мақсад гуфтам ки мақсад қатъи модараш ҳам хеле мондагӣ. Ина аэропорти Домодедов да хозир ҳамаша бо нишон метиҳам. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат ба ҳар як бародаре ки хайр кард. Ҳазор раҳмат ба акай Абдулло, ба дигарош ҳамае ки дар ин ҷо кори саҳми хушона гузаронден. Ҳаматон да ҳазор раҳмат. Уҷа салом алайкум гу. Салом алейкум гамара. Инами бародар ҳама десте инами хайдодара кайна. Я бха? Ясин шо бха? Ясин шо бха? Ина хай бародар азиз. Не рафуд даим хай. Ама то таможни ахира таможни мегзаронамшон. Баъд насиб бошад суи хона мерем. Бародар азиз кадом ит билето дар кора. Иншалло ҳаракат мекунем модару чие ки боша ёрдамшон кунем барам ба ватан. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Бародари азиз, хай модара мумкин нест ё нишон додан мумкин нест. Ана касоида билет дар кора ба тамоми дунё фарқи нест билетои ки ҷой без раз нест. Ки ҷой да билет дар кора бародари азиз занг бизанед нам номраи авиакас ҳама занг бизанед. Тамоми дунё электрон метавонед ки бирем бе ташвиш бе ҳеҷ чӣ ва модарое ки дар тамоми шаҳрҳо ҳастед иншалло кӯшиш мекунем ки ба ёрдами авиакасамон ба ёрдами бародаро ҳаракат кунем ки ҳар моҳ як ё дута мақсад сюрпризе ки ман гуфтам сюрпризи ман ҳамине ки ҳар моҳ ана через авиакаса через бародаро дута се модарое ки дар шаҳри Москва дар шаҳри дигар шаҳрҳои Россия хулоса мақсад ахи дар сумина шароит недоранд ки бираванд ёрдамшон кунем. Як бор Абдуҷаббор нишонтон метам. Абдуҷаббор ода салом алейкум я бо бадудамага чхелем бугу ана ди чи дорад Абдуҷаббор де руч кадо дарсхони мера Тоҷикистон на мера мехони ба меоям ҳам хе е молодец ура бугу мах мехонам бугу ман мехонам бугу вора чи ручка нишон шомте ручка нишон де ман мехонам бугу ручка нишон шомте мехонам бугу калон нишон миём ба бугу бародари азиз о зира меҷиқи о зира ту меҷиқи хай худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ассалому алейкум ҳама я салом алейкум бугу